ба шарофати соҳибисхироли мамлакат ноҳияи вахш низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат симои худро тағйир медиҳад. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ва дигар ҳайати гурӯҳи корӣ зимни сафари корӣ ба ин ноҳия нахуст бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар дарвозаи хуштарҳу замонавии даромадгоҳи ноҳия дидан намуданд. ба сохтмончиён дастур дода шуд ки дар шафати дарвоза гулгашти зебо бо фаввораҳо бунёд карда шавад. гулпарвари номи Сайподшо Ҷононова дар гулхонаҳои хоҷагӣ зиёда аз 100 000 гулҳои рангурангу ороиширо мавриди парвариш қарор додааст. гулҳое ки дар ин хоҷагӣ парвариш меёбад дар сарсабзгардонии кӯчаву хиёбонҳои маркази ноҳия истифода мешавад. аз ин хоҷагӣ низ роҳбарияти вилоят дидан намуданд. ҳамчунин дар ин рӯз раиси вилоят бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар маркази савдои Баҳор ки аз 2 ошёна иборат аст боздид ба амал оварда ба масъулону сохтмончиён дастуру маслиҳатҳои муфид пешниҳод намуданд. бахшида ба таҷлили арзандаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва майдони парчами давлатӣ бо гулгаштҳои зебову муосир бунёд мегардад. бинои мазкур аз 2 ошёна иборат буда аз 10 утоқи корӣ ва толор иборат аст. иттилоъ дода шуд ки бинои мазкур дар доираи аксияи якҷоя ҳал мекунем бунёд мешавад. бо корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур низ роҳбарияти вилоят шиносоӣ пайдо намуданд. маркази хусусии тиббии роҳафзо аз ҷумлаи иншооти дигари ҷашнӣ дар ноҳия маҳсуб меёбад ки бо тарҳи муосир бунёд гардида аз 2 ошёна иборат аст ва бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардидааст. бунёд гаштани чунин марказ дар ноҳияи Вахш мушкили даҳҳо нафар сокинони ноҳияро осон мекунад. ба корҳои сохтмонӣ ва муҷаҳҳазгардонии марказ раиси вилоят баҳои баланд доданд. сокинони заҳматқарини ноҳияи Вахш дастури супоришҳои президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар мавриди истифодаи оқилонаи заминҳои назди ҳавлигӣ ҳамаҷониба хуш пазируфта дар кишт ва парвариши маҳсулоти гуногуни истеъмолӣ ҳиссагузорӣ мекунанд. фақирзода Юсуф сокини ҷамоати шаҳраки Вахш дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш ки аз 10 сотиқ иборат аст кишт ва парвариши картошка, помидору бодиринг ва лӯбиёдонагиҳоро ба роҳ мондааст. аз ҳосили зироати киштааш захираи кофии маводи ғизоиро барои фасли зимистон сомон додааст. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار سول وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سپارش‌های روز هر بخش کاری خود کرده. من همین سال ما در میدان زمین نزد حولیگیمون که 10 ساتیخ تشکیل میکند قریب که همه نمود زراعت ها رو ما در همجا کش کردگیم زیاده از 15 نمود زراعت در همین اگرات نزد حولیگی ما کش کردگی روی ثمرناک استفاده بردن زمین یک وجه خالی نموندن حاصل بلند گرفتن ما ذخیره زمستون پر همه حاصل گرفته خمون ذخیره میکنیم زمستون رو ما حاصل خمون میبریم. اویلای رحیموف از جماعت شهرکی وخش همساله از قطعه زمین نزد حولیگیشون بازده خوبی محصولات کشاورزی رو به دست می‌آورند. سالی روان اهل خانه‌دان توسط مهنت بوسامر از کشت کارتوشکا 700 کیلوگرم کارتوشکا به دست آوردند که برای استفاده روزگارشان کفایه است. با مقصد پرثمر استفاده نمودن زمین نزد حولیگی پس از جمع‌آوری حاصل یکم کشت تکراری مکه دان و لوبیادانگی‌ها را راه‌اندازی کردند که عین زمان نشأونمای خوب دارد. در صحنه حولی این خانواده رئیس ولایت با انواع گوناگون استعمالی که اهل خانواده برای زمستان ذخیره کردند دیدن نمود. در جماعت دهاتی 20 سالگی استقلالیت دولتی ناحیه وخش ساختمان مرکز فرهنگی افتابک ادامه دارد. و رئیس ولایت اطلاع داده شد که مرکز مذکور در دایره استقبال ارزنده از جشن افتخاری ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد می‌گردد. به حساب عمومی تا جشن افتخاری ملت 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در نزد 11 مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه بنیاد صنفخانه‌های ایلوواگی به نقشه گرفته شده است. بنای تعلیمی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 ناحیه سالها در حالت صدموی قرار داشت. با تشبث حکومت محل و بنیاد ملی اجتماعی مبلغ‌گذاری تاجیکستان بنای دوشانه تعلیمی برای 240 خواننده در یک بست ساخته می‌شود. علاوه بر این در شفت بنای دوشانه تعلیمی بنیاد 6 صنفخانه ایلوواگی نیز جریان دارد. از انشاءات مذکور رهبریت ولایت دیدن نمودند.
дар ноҳия 66 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мавҷуд аст, якта мактаби интернат, якта литсеи ноҳия, якта маркази корҳои иловагӣ. айни ҳол дар ин муассиса 6та синфхонаи иловагӣ бо дастгирии ассотсиатсияи падару модарон сохта ба истифода дода шудааст. масъулияти умумии хоҷагии тухмипарварии кӯлоби ноҳияи Вахш 1250 гектарро дар бар мегирад. аз ин ҳисоб дар майдони 241 гектар саҳмдорон кишти пахтаи майнахро ба роҳ мондаанд. нашунамои пахтазори хоҷагӣ хуб буда ғизодии дуюмро анҷом ва бехи ниҳолҳои пахта нарм карда шудааст. зимни боздид аз ин хоҷагии раиси вилоят бо саҳмдорони хоҷагӣ мулоқот ороста ҷиҳати рӯёндани боздеҳи хуби ҳосил маслиҳату дастурҳои муфид пешниҳод намуданд. имрӯз дар ноҳияи Вахш дар тамоми ноҳия 9574 гектар кишти пунбадона гузарондем ки чӣ хеле ки ҳозир шумо шоҳиди ҳол ҳастед. дар хоҷагии кӯлоб мо қарор дорем ки дар нави пахтаи майнах яъне ки 9326 дар майдони 241 гектар киш гузаронда шудааст. ин ҳолати пахтара шумо тамошо кунед ки чӣ хел бори хуб гирифтагӣ аст. имсол меҳнаткашони ноҳияи Вахш хуб меҳнат карда азм доранд ки имсол аз дурнамои нақшаи пахта бо сарбаландона бароянд. тибқи нақшаи бунёди иншооти ҷашнӣ дар шафати коллеҷи тиббии ноҳияи Вахш то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон беморхонаи клиникӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино бунёд мегардад. аз иншооти мазкур низ роҳбарияти вилоят бо дигар ҳайати корӣ боздид намуданд. иттилоъ дода шуд ки раванди корҳои сохтусози иншооти ҷашнӣ дар ноҳияи Вахш таҳти назорати қатъии роҳбарияти ҳокимияти маҳал қарор дорад ва дур нест он фурсат ки ноҳияи Вахш симои худро куллан тағйир дода аз имрӯз ҳам ободу зебо мегардад. Маъруфи Назрӣ, Искандари Давлат, Намузали Эргашев, Ахбор аз ноҳияи Вахш.